рустами эмомалӣ шаҳрдори душанбе дастур додааст ки тамоми нафақахӯрони аз 75 сола болои тоҷикистон аз нақлиётҳои ҷамъиятии пойтахт ройгон истифода баранд. қаблан танҳо нафақахӯрони аҳамияти ҷумҳуриявӣ доштаақ доштан дар нақлиётҳои ҷамъиятии пойтахт бепул равоо кунанд. дастури рустами эмомалӣ дар бораи ройгон кардани хадамоти нақлиёти ҷамъиятии душанбе барои бознишастаҳои аз 75 сола боло рӯзи душанбе 18 декабр содир шуд. тибқи дастури рустами эмомалӣ нафақахӯрони боло аз синни 75 аз 15 декабр ҳақ доранд аз тамоми нақлиётҳои ҷамъиятии пойтахт ба истиснои такси ройгон истифода баранд. ҳадаф аз кору шаҳрдорӣ дастгирии моддии маънавии нафақахӯрони синну солашон аз 75 боло арзёбӣ кардааст. дар ҳамин ҳол бекназар саидов раҳбари корхонаи троллейбус яке аз ташкилотҳои зертоби шаҳри душанбе мегӯяд дастури шаҳрдорӣ аллакай ба ҳамаи ниҳодҳое ки ба нақлиётҳои ҷамъиятии пойтахт сару кор доранд ирсол шудааст. ба қавли ҷаноби саидов нафақахӯрони аз 75 сола болои тоҷикистон на танҳо дар автобусу троллейбусҳо балки дар нақлиётҳои хурди мусофирбар бо шумули стариксо низ метавонанд бидуни пардохти роҳгиро ба макони зарурӣ бираванд.